салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Барселона боз дар ҳолате қарор гирифтааст ки бояд пешакӣ ҳисоб китоб кунад ки чӣ қадар имтиёз гирад то ба плей-офф барояд, на ин ки ба Лигаи Аврупо равад. Биёед якҷо мебинем ки кадом бозиҳо монданду дар ҳолати баробар шудани имтиёзҳо дар гурӯҳ чӣ мешавад. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун ба ҳазор шишта тамошо кунед. Барселона дар Лигаи Чемпионҳо ду бозӣ аст ки дучори бохт шуда истодааст, вале бояд қайд кунем ки вазъи даста дар Ла Лига дар ду соли охир нав хуб шуда ба садри ҷадвал баромад. ин ҳафта каталониҳо дар хонаашон дастаи Селтаро қабул мекунанд ва талош баҳри мустаҳкам кардани мавқеашон дар чемпионати Испания мекунанд. ҳаводорони футбол метавонанд аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибиятро бештар созанд. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ин ҳам муҳимтар бонус то $100 бо промокоди Барса ТЖ. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. се даври марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо сипарӣ шуд. Барса бошад дар гурӯҳ ҳамин рақамро дар ҷои имтиёзҳояш дорад. дастаи хави танҳо як бозиро дар Лигаи Чемпионҳо бо ғалаба гузаронидааст. бо омадани хави даста танҳо Викторияро бо ҳисоби 5-1 шикаст дода буд ки баъд аз он дигар голе ҳам ба самар нарасонидааст. ҳолат ғамгинкунанда аст, вале бояд қайд кунем ки ҳоло се даври дигар боқӣ мондааст то вазъиятро иваз карда аз ҳолат ба хубӣ бароянд. ин графики бозиҳои дастаҳои муддаӣ барои баромадан аз гурӯҳ мебошад ва агар хуб нигоҳ кунед, варианти ба Лигаи Аврупо рафтани Баварияро ҳам мебинед. Интер ва Барса метавонанд ба плей-офф бароянд. ин албатта як вариант аз миллион ба ҳисоб меравад. барои ҳамин биёед вариантҳои бисёртар ба ҳақиқат шабеҳӣ доштаро менигарем. ҷиҳати мусбати бозиҳо муқобили Интер ва Бавария дар он аст ки ҳарду бозӣ дар Камп Nou мегузарад. бозии сафарӣ бошад танҳо бо Виктория мондааст. бозие ки Бавария ва Интер бо мушкилӣ рӯбарӯ нашуда буданд. Интер вазъияти душвортар дорад, зеро ягона бозии хонагиаш ин бо Виктория асту бо Барса ва Бавария дар сафар бозӣ хоҳад кард. акнун ба қисмати муҳимтар меравем ки дар сурати баробарӣ дар имтиёзҳо чӣ мешавад. ҳамааш сода. дар ин ҳолат натиҷаи вохӯриҳои байни худӣ дида мешавад. ана агар дар бозии байни худӣ мусовӣ бошад чӣ гап мешавад? яъне ки агар як ғалабаи ҳар ду даста карда бошанд. қаблан мо медонем ки голҳои дар сафар расонида баҳои баланд доштанд, вале акнун он қоида дигар нест. ба ҳамин хотир голҳои задашуда ва сардода дар умум ба ҳисоб медароянд. агар тафовути тӯбҳои ҳар ду даста як хел барояд, пас голҳои ба самар расонида бештар афзалият пайдо мекунанд. агар он ҷо ҳам баробарӣ бошад, ба ҳуҷраи ВАР рафта ба Барса бохти техникӣ медиҳанду ягон шарҳ ҳам нахоҳанд дод. албатта инаш шӯхӣ буд. биёед ҷиддӣ сухан мегӯем. баъдан нишондоди таърихӣ дар Лигаи Чемпионҳо ба қайд гирифта мешавад. голҳои беҳтарин дар тамоми таърихи Лигаи Чемпионҳо ва ҳеҷ нашавад коэффисиенти УЕФА-ро ба назар мегиранд. агар ба шарте ки кор то ин ҳад равад, пас он ба фоидаи Барса анҷом хоҳад ёфт. даста дар рӯйхати топ 3 дастаҳои лига дохил аст. аз ӯ болотар танҳо Бавария ва Реал Мадрид қарор дорад. Интер дар ҷои 15 мебошад. тафовути тӯпи Барса 326 гол аст, аз Интер бошад 78. ба ҳамин хотир танҳо дар бозии оянда Барса 125 гол сар надиҳад шуд. хулоса ин варианти эҳтиётӣ мебошад. майлаш, биёед боз ба ҳолати кунунӣ рафта маҳз бозӣ бо Интерро мебинем, чунки дар ҳамин бозӣ бештари чизҳо аён хоҳанд шуд. биёед фикр мекунем ки Барса Интерро дар Камп Nou бо ҳисоби минималӣ 1-0 мағлуб месозад. ҳамзамон фикр мекунем ки ҳар ду даста аз Виктория се имтиёзӣ ба хазинаашон мегиранд. ягона факт он мемонад ки кадоме аз дастаҳо аз бозӣ бо Бавария имтиёз ба даст дорад, роҳашро давом медиҳад. агар Интер муваффақ шавад, ӯ ба як ҳаштфиналро хоҳад мегирад. агар Барса имтиёз гирад, пас Барса мебарояд. агар раваду ягонтои онҳо имтиёз нагиранд, пас Барселона роҳро идома медиҳад, зеро нишондоди Барса чӣ хеле нишон додем болотар аз Интер мебошад. айнан ҳамин ҳолат ва гапҳоро дар сурати ғалабаи ҳам Интер ва ҳам Барса муқобили Бавария гуфтан мумкин аст. ҳатто агар Барса Интерро бо тафовути 2 гол ё бо ҳисоби 2-1, 3-2 шикаст диҳад, Барса ба плей-офф мебарояд. қаблан голҳои дар сафарзада баҳои баланд доштанд, ҳоло бошад на. ин хел нест. мақсади гап, агар Барса Интерро дар Камп Nou ноком созад, шанси ӯ бештар мешаваду Интер ҳамин хершишта қадамҳои баъдиашро ҳисоб китоб мекунад. хай инаш хуб, вале агар бозӣ мусовӣ шавад чӣ гап мешавад? он вақт Барса танҳо 4 имтиёз мегираду Интер 7. ҳатто агар Викторияро ҳам ҳар ду шикаст диҳанд, дигар натиҷаи даври шашум маъное нахоҳад дод, зеро Интер роҳашро давом медиҳаду Барса имсол ҳам орзуи Лигаи Чемпионҳоро нахоҳад кард. хай якбора ҳолатеро ҳам гуфта мегузарем ки агар
барса ба Интер ин дафъа ҳам мағлуб шавад чӣ гап мешавад? Барса бо 3 имтиёз боқӣ мемонаду Интер 9 хол мегирад. ҳатто агар барса ду бозии баъдиашро ғалаба ҳам кунад, ба даври баъдӣ маҳз Интер меравад, боз ба хотири вохӯриҳои байнихудӣ. Варианти чорум ҳам ҳаст ки фантастикӣ барои барса мешавад. ғалаба бар Интер, Бавария ва Виктория. Даста 12 хол мегирад. Интер ҳам ду ғалаба кунад 12 имтиёз мегирад. раваду Бавария ба ҳар се даста мағлуб шавад, ӯ низ 12 имтиёз ба даст меорад. Баъдан натиҷаи байнихудию дигар нишондодҳое ки қаблан қайд кардем дида мешавад. хайр чӣ ҳам илова кардан мумкин. Лигаи чемпионҳо худаш ҳамин гуна аст. агар хоҳӣ ки муваффақ шавӣ, танҳо ғалаба мекунию ба ақиб нигоҳ намекунӣ. мо ба ҳолати баробаршавии имтиёзҳо рӯбарӯ шуда будем, он ҳам ба наздикӣ дар вақти рӯбарии Куман. Ювентусро 2-0 мағлуб карда дар сафар 3-0 шикаст хӯрда буд Барса. ин сабаб шуд ки мавқеи якумро дар гурӯҳ аз даст диҳем. баъдан Ювентус бо Порту афтиду, Барса бо ПСЖ. хай партофҳои кӯнаро намекопиму ба оянда нигоҳ карда танҳо хосдори ғалаба мешавем. Интер ба натиҷаи мусовӣ ҳам розӣ аст ва ин гоҳӣ аз он медиҳад ки аз оғози бозӣ онҳо модели хуби муҳофизаро ба кор хоҳанд бурд. Барселона бояд танҳо голи барвақтӣ занад ки аз ҳолат берун шавад. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.